салом алейкум, хуш омадед ба канали ҳуқуқшинос Ширин Ибронова. имрӯз як мавзӯи бениҳоят муҳимро ман матраҳ мекунам. ин зиёд инсонҳо мумкин ки чунин проблема доранд. яъне проблема дар чист? шаҳрвандони зиёд муроҷиат мекунанд ки ба воситаи интернет дар саҳифаи одноклассник, фейсбук ё мессенҷер ё телефонҳо баъзе ашхос онҳоро безобита мекунад. албатта дар интернет зиёд занҳое ҳастанд ки бетарбия ҳастанд, номҳои мардҳоро мемонанд ва мардҳое ҳастанд ки ҷавонҳое ҳастанд ки номҳои занҳоро монда мардумро безобита мекунанд. барои ҳамин ин гуна ашхос тарбия надоранд. ин гуна ашхос аксарияташ бепадару бемодаранд, бетарбияи оилаанд. инҳо дар як сатҳи паст ба воя расидаанд. мумкин падару модари онҳо низ ҳамин хел фаҳшу фосиқ буд ва фарзанди онҳо ба ин дараҷа омад. агар ки фарзанд дар оила тарбияи хуб дида бошад, ҳеҷ гоҳ ба нафареро намеранҷонад, ҳеҷ гоҳ нисбати нафари гапи қабеҳ намезанад. барои ҳамин аз чунинҳо ранҷидан лозим нест. ино бетарбия ба дунё омаданд, аз хуну пӯсти бетарбияҳо ба дунё омаданд ва ба воя расиданд. барои ҳамин чӣ кор кардан лозим? нисбати чунинҳо фақат скриншот кунед, сурати онҳоро, саҳифаи онҳоро, навиштаҷоти онҳоро дар омма нишон диҳед. дар омма нишон диҳед, ҳамагон бидонанд ки ҳастанд. ва ғайри ин ҳаминро гуфтаниам ки бисёр безобита кардан мақомотои ҳифзи ҳуқуқ аст. дар Тоҷикистон вазорати корҳои дохилӣ аст, амният аст. рақамҳои телефони онҳо пура. агар дар ҳамин Яндекс дароед, нависед, контакти анамон вазоратҳо, идораҳо мебароянд. метавонед ки муроҷиат кунед агар дар Тоҷикистон бошед. ва нафарони зиёд ба ман аз Тоҷикистон, аз Русия муроҷиат карданд. занҳои зиёд, духтарҳои зиёд муроҷиат карданд ки ниҳоят моро баъзе мардҳо, баъзе ҷавонони ҳамин худи тоҷики мо безобита мекунанд дар ҳамин Русия ба воситаи интернет. ҳаминро гуфтаниам ки ғайри ин фаромӯш насозед ки дар Русия ҳам бошед, шумо муҳоҷир ҳам бошед, занҳо, духтарҳои муҳтарам, шумо ҳуқуқи муроҷиат доред. бемалол занг занед ба мақомоти полис, прокуратура. телефонҳои онҳоро метавонед аз Яндекс ёбед. ва дар канали ман, дар ҳамин канали ман Ширин Ибронова, видео ҳаст ки рақами телефони МВД Тоҷикистон, МВД Россия пура ҳаст, прокуратураи Россия ҳаст. ҳоли прокуратураи Тоҷикистонам ман видео када мемонам. барои ки барои нафароне ки зиёд мепурсанд суроға адреси анами прокуратура, милисия ба онҳо дар кор мешавад, барои хотири анами шаҳрвандо ман видео карда мемонам ки аз ҳамин видеои ман дида проблемаҳои худро ҳал кунанд. марҳамат супоред ба мақомотҳо. онҳоро мақомотҳо худ онҳоро меёбанд. аз таги замин ҳам бошанд, дар кадом давлате набошанд, онҳоро меёбанд ва аз қафои онҳо назорати қатъӣ мебаранд. рӯзе мешавад ки онҳо ба дигар ҷиноят дастгир мешаванд. барои ҳамин фақат ҳуқуқи худро бидонед ва малол нашавед. чунин бетарбияҳо зиёд ҳастанд. чӣ хеле мегӯянд ки саг меҷакад, корвон ба роҳаш меравад. аҳамият надиҳед, фақат скриншот кунед, саҳифаҳои онҳоро монед дар интернет. бигзор ҳамагон онҳоро бубинанду бишносанд. ғайри ин метавонед ба мақомотҳо ҳатман муроҷиат кунед. вақте шумо муроҷиат кардед, мақомотҳо аз пайи онҳо мешаванд, шабу рӯз таҳти назорат мешаванд онҳо ва рӯзе ҳатман онҳо ба даст меғалтанд ва ба ҷавобгарӣ ҷиноятӣ кашида мешаванд. ин кам нест ки ман дар таҷриба дидам, чи дар Русия, чи дар Тоҷикистон, делоҳое дидам ки баъзе ҷавонон, баъзе мардҳо аз рӯи анами интернет таҳқир кардани баъзе занҳо, духтарҳо ё ки расмҳои онҳоро мондан ба муддати 5 сол, 6 сол, яъне ки аз озодӣ маҳруманд, дар турмаҳоанд, дар маҳбасҳоанд. ман исбот дорам, далел дорам оидин. барои ҳамин гуфтаниам ки метавонед ки ба мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ бемалол муроҷиат кунед. мақомотҳо чора мебинанд, онҳо ҳатман ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. ба канали ман обуна шавед. видеоҳои ман автоматически ба шумо меравад. дар тамоми видеоҳои ман тамоми мақомоти идораҳо, рақамҳои телефон, суроғаҳо навишта шудааст. саломат бошед. видеоро дидед, лайк гузоред, класс монед, то ки дигар инсонҳое ки ба шумо монанд муроҷиат ба ман доред, онҳо бубинанду истифода баранд ва чунин бетарбияҳоро ҷазо диҳанд. дар амони худованд бошед. бо мо бошед.